салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог. Ман ҳастам бо шумо чун ҳар вақта Азам Тавоев. Видеорали рӯзара дӯстон намегем чӣ хел дар кадом тема аст, барои он ки ман худ мамнун медонам ин чӣ хели темай. В общем тамошо мекунем ва хулосаотона барорехтон. Видеоролики рӯзара сар мекунем. Рафтем. дар ин видео як турист зебогии ин мостро ба навор мегирифт. лек вақти ба навор гирифтанаш дид ки дар таги мост як чизи аҷоибе рафта истодааст. ин одам буда наметавонад, чунки дарозии дастҳои ӯ ба мисли пойҳояш аст. ва агар ин одам бошад, бояд ки ӯ хело ҳам машкадагӣ бошад ки ин гуна дар таги мост равад. як шахс дар торикӣ барои ба хона рафтани худ аз фонарикаш истифода мекунаду ба даруни ҷангал меравад. аммо дар даруни ҷангал ба ӯ ду чашмони сиёҳ менигаранд. лек соҳиби ин чашмон зуд пинҳон шуд ва ин шахс дигар натавонист инро ёбад ва ба гуфтаи баъзе одамҳо ин ҷин аст. чӣ ки омадем дӯстон, ҳар яке мо орзу дорем ки русалкаро бинем, аммо дар ин ҷо моҳиқапон на, балки одамоне ки дар таги океан барои ба навор гирифтани чизҳои аҷоиб мераванд ва ногаҳон онҳо як ҳайвонеро мебинанд ки дастонаш пар дораду ва ҳатто хушу нигоҳ кунӣ бародаро, рӯашро ҳам мебинӣ. ва дар ин ҷо ин шахс ба мисли киноҳои ужас мекунад, мегӯяд ки мумкин аст ки дар даруни ин колодес ягон намуд вампир ё ин ки ҷин бошад. аммо ин шахс ба назди ин колодес меравад ва дар даруни колодес як чизеро мебинад ки худаш шок мешавад. Как-то мрачно, очень мрачно. Еще и в колодце что-то шипит. Может, ужик? ва дар ин ҷо бошад бародаро, оператор ду та ошиқро ба навор гирифта истодааст ва ногаҳон мардум ҳама дод мезананд. ва ин оператор сразу камерашро ба осмон медорад ва мебинад ки дар осмон як чизе аст ки ба мисли одам аст, аммо он беқанат парида истодааст ва ҳама аз ин кор метарсанд. дар як зодрӯз хонавода зодрӯзро ҷашн гирифта истодаанд, аммо ба навор як чизе меафтад ки гӯё ки ин меҳмони нохонда бошад. вақте ки ин меҳмони нохонда меояд, ҳама дод мезананд ва ин ба ҷо мешавад. ин видео бародаро монтаж нест ва ҳатто бинед ки дар рӯз аст ва ҳамин бисёре аз мардумро метарсонад ки дар рӯз ин кор шудааст. дар ин ҷо як шапарак хирсакро мезанад ва ин хирсак меғаладу худаш бошад чизҳои ин кӯдакро медӯзад. шумо дӯстон дар ин гуна хона зиндагӣ мекардед? ва дар ин видео бошад ин духтар бо объектив тамошо кардани сарро хело ҳам нағз мебинад ва ӯ ду шахсро мебинад ва ба объектив онҳоро нигоҳ кардан мегирад, аммо баъд аз чанд дақиқа ҳарди инҳо аз ҷояшон мехезанд ва мебинад ки инҳо гигант ҳастанд. ва чӯла ки медонед дӯстон, ин видео закасное буд ая бародармон ва бо ҳамин видеоролики имрӯза ба анҷом расид. бовар дорам ки видеоролик ба шумо писанд омад. ба кар ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, то ки аз баромади видеои ояндаи мо бохабар бошед. хайр дӯстон, то видеои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошед.